Салому алейкум, подписчикои азиз. Имрӯз 9 апрел саҳари хистем, ёнқа барф задааст. Барф волиам қарона ҳаст, борида истодааст. Хайрат успед кардем. оби трактора холӣ кием, ях накарда будам. ина барфа тамошо кунед дар 9 апрел. Найҷара ҷавраш қашндаги марғо попоӣ дорам. марғо ризқи рӯзира тай барф мехӯрад. Нҳами апрел. Ягон кас и хеле кора аҷдад надошт ки дар ин хизмат барф хӯрдааст. ипкаи булад мардуми савзихат и тарафи о подараи боло ҳай мекан мебурдам. Дараи боло. ин хеле. На бачаҳо жда дорам барф бисёртар бора. Чикинаҳоро бигиран сурӣ кунанд. инаям овози новардунои тоҷикия. ягон кас ёд карда боша ин нақшро гӯш кунад. мера мегам барфак. ин барфам ждат кард. бо думо қатъи зардолиё гил кардана борид. ҳаммара сармо буд. имсол ба фирм ки зардоли бодум нокои пешбаза намешаванд. барои уже боричу сармо шуда. ина зардолиёро бине гил кардаги барф буридааст. Дига худованд худаш медонад ки зардолиё мегиранд ё не.